дар анҷоми соли таҳсили 2021-2022 дар доираи нақша чорабиниҳои якҷояи сараёсати маорифи шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе масъулини сохторҳои зикргардида бо ҳайати омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт ҷараён дорад. Вохӯрии навбатӣ бо хонандагони синфҳои аз 8 то 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 29, 31, 36 ноҳияи Шоҳмансори шаҳри Душанбе вобаста ба масоили марбут ба ҳамкориҳои тарафайни мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, маориф ва оила баргузор гардид. Баромадкунандагон атрофи масоили пешгирии ҳолатҳои шомил гардидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, муноқишаҳои байнимактабӣ ва авбошии ноболиғон ибрози андеша намуданд. мақсади асосии баргузории чунин суҳбату вохӯриҳо аз он иборат аст ки пеш аз анҷоми соли таҳсил хонандагон бо баҳои хубу аъло муассисаи таълимиро хатм намоянд. инчунин ба хонандагони синфҳои 11 ки тариқи маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳои худро супоридаанд маслиҳатҳои муфид дода шуд. мо имрӯз дар доираи ин нақша чорабиниҳо бо хонандагон суҳбатҳои озод гузаронда, корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарондем ва хонандагонро барои пешгирӣ кардан аз ҷинояту ҷинояткорӣ бо чандин мисолҳо бо хонандагон, намояндагони шӯъбаи корҳои дохилӣ, раёсати ҷавонон, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, шӯъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансор суҳбати озод гузаронданд. мақсад аз баргузории ин чорабиниҳо инро нишон медиҳад ки мо бояд хонандагон яъне ноболиғонро аз ҷинояту ҷинояткорӣ пешгирӣ намуда онҳоро барои рост ҳидоят намоем. инчунин оид ба машғул шудан ба варзиш, бурдани тарзи ҳаёти солим, донишомӯзию хониши намунавӣ, эҳтироми волидайну устодон, садоқату муҳаббат ба халқу ватан ва дурӣ ҷустан аз рафиқону ашхоси ҷиноятпеша ва амалҳои ғайриқонунӣ суханронӣ сурат гирифта, масъулин хонандагонро ба омӯзиши илму маърифат ва рафтору гуфтори намунавӣ ҳидоят намуданд. ҳамзамон баромадкунандагон аз содиршавии ҳуқуқвайронкуниҳову қонуншиканиҳо ва дигар амалҳои ношоиставу оқибатҳои ногувори он мисолҳо оварда аз дастоварду натиҷаҳо, рушду тараққиёт ва ободу зебо гардидани ватани азизамон ёдовар шуданд. махсус қайд намуданд ки вазифаи аввалиндараҷаи наврасону хонандагон ин таҳсили аъло ва рафтори шоистаи таҳсил мебошад. қайд кардан зарур аст ки чунин вохӯриву суҳбатҳои муфид дар дигар муассисаҳои таълимии пойтахт низ ба нақша гирифта шудааст.